вазири корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт ки ошӯбгарон дар зиндони 3 шаҳри Хуҷанд 7 нозири маҳбасро гаравгон гирифта ва дар иваз аз ҳукумат озодшавиашонро талаб кардаанд. Рамазон Раҳимзода рӯзи 14 феврал дар нишасти матбуотӣ гуфт, азбаски талаби онҳо ғайриқонунӣ буд, нерӯҳои махсус вориди амалиёт шуданд. Ба қавли вазир, нерӯҳои омон 5 гаравгонро озод карданд. Гурӯҳи террористӣ экстремистӣ ки буданд, шахсҳои кормандони маҳбаса дар гаравгон гирифтанд, талаботҳои озод кардани онҳо дархост пешниҳод карданд, ғайриқонунӣ ки буд, мақомотҳо нисбати онҳо амалиёт гузаронида. Шахсони гаравгон гарчанде 2 нафараш аллакай кушта шуда буд, 5 нафар дигарро мо озод карда тавонистем. ошӯб дар зиндони 3 шаҳри Хуҷанд шаби 7 ба 8 ноябри соли гузашта иттифоқ афтод. дар ин ҳодиса аз ду тараф беш аз 20 нафар кушта шуданд. масъулияти ошӯбро гурӯҳи тунрави давлати исломӣ бар уҳда гирифт. вазири умури дохилии Тоҷикистон низ гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистиро масъули исьён дар зиндони Хуҷанд донист. ҳамчунин вазири корҳои дохилӣ гуфт нисбати 5 корманди ин ниҳод бо ҷурми шиканҷа парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. 5 нафар аз кормандони корҳои дохилии шаҳри Душанбе бо раҳбарии подполковник Фарҳод Нурхонро зимни боздошти 1 нафар бо гумони содир кардани ҷиноят бо истифода аз қувваи барқ шиканҷа карданд. нисбати онҳо барои на ин ки истифода кардани барқ, барои аз тарафи прокуратураи шаҳри Душанбе парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст, тафтишот идома дорад. аммо вазири корҳои дохилӣ дар бораи фирори яке аз онҳо чизе нагуфт. баъд аз оғози парванда нисбати ин кормандони ҳифзи ҳуқуқ сару садоҳое буд ки гӯё Фарҳод Нурхонов аз кишвар фирор кардааст. шиканҷа аз тарафи кормандони ҳифзи ҳуқуқ мавзӯи нав нест. ҳамасола даҳҳо мавриди шиканҷа шудани гумонбарон дар шӯъбаҳои корҳои дохилӣ расонаӣ мешаванд. ҳарчанд дар нишасти хабарии ин вазорат суолҳои зиёде аз шиканҷа шудани гумонбарон дар шӯъбаҳои корҳои дохилӣ зиёд шуд, вале вазир ҷавобҳои яксон медод ки шикоятҳо дар ин замина исботи худро наёфтанд. Шодмон Ятим, Мирзонабии Холиқзод, Озодӣ, Душанбе.